شب مهتابم کشیدم چلیم نقره دردت کشیدم چلیم نقره از دستم جدا شد نمیدانم که یار من کجا شد چلیم نقره از دستم جدا شد نمیدانم که یار من کجا شد духтаракҳои хушрӯ апай дилоруа зиёдиётон мешиносен бовар кунен ин духтараки чақони командаи мо рекорда зад яку якбора дар як каталог 3 та директор бировардан бохчон золатой директор ошаки ҷон шава духтараки хушрӯ хуб дӯстони азиз ман пешравии дигарро мебинем ку худман хурсанд мешавам мехоҳам ки духтаракҳои саҳифаи маам тамбалия як симонанд биёян якҷоя қатъи мо кор кунанд ва медонам зиёдиётон кор мекунед мо ҳамеша ҳамсуҳбат ҳастем дар ватсап дигар духтаракҳое ки номнавис шудагӣ нестен дар оин шумоам зуд номнавис шавем биён якҷоя кор кунем ва анамха ба зинаҳои баланд якҷоя расем бо сари як миз бишинем ҷашн бигирем званягирии шуморо